расман муҳориба дар вазни 57 килограмм байни ситораи нави UFC Муҳаммад Мокаев бо рекорди 7-0 ва Чарлз Ҷонсон бо рекорди 11-2 рӯзи 23 июл дар турнири UFC Fight Night. Ассалому алайкум дӯстон, хушомадем ба шабакаи мо. дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА омода кардем. лайкро зер кунед, мо боша наворро оғоз мекунем. дӯстон, агар ба шумо доруҳои гиёҳӣ бо сифати баланд ва нархи дастрас дар кор боша, пас мо ба шумо беҳтарин ширкат шифофарморо тавсия медиҳем. доруҳо барои шахсони хунукзадагӣ, барои қавӣ кардани мардонагӣ, барои хароб ва фарбеҳшавӣ, риши мӯи сарбарорӣ, равғани сиёҳдона барои ҳамаи дардҳо ва боз бисёр дигар доруҳои гиёҳии босифат. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро дастрас кунед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. ҳамин гуна дӯстон, шумо ҳам доруҳои даркории худро ба даст меоред ва ҳам канали моро сахт дастгирӣ мекунед. топови ҷангвари UFC Билол Муҳаммад баъди ғалаба дар муҳориба зидди Висенте Люк дар рейтинги вазни нимёнаи UFC ба ҷои панҷум баромад ва акнун Билол ният дорад ки бо сеюм рақами рейтинг Ҳамзат Чимаев муҳориба гузарона ва барои масхараҳояш қасд гирад. рости гап, айни замон барои ман муҳорибаҳое ки маънои хуб доранд, ин муҳориба зидди Чимаев ва Ковингтон аст. агар ки Колби Ковингтон банд боша ва ба муҳориба баромадан натавона, пас ман фаъол мондан ва бо Ҳамзат Чимаев муҳориба гузарондан мехоҳам. ман зидди Ҳамзат муҳорибаи 5 раунда дар Абу-Даби ё ин ки дар ҳафтаи муҳорибаҳои байналмилалӣ хеле хуб мешуд агар ки ду ҷангвари мусалмон дар муҳорибаи асосии турнир вомехӯрданд. ин кори аҷоиб мешуд. Ҳамзат яке аз он шахсоне ҳаст ки сурати маро ки дар якум муҳориба зидди Люке маро ба нокаут роӣ карда буданд, пашт карда масхара карда буд. барои ҳамин ин яке аз он лаҳзаҳое ҳаст ки ҳамаи чиз ба ҷойҳои худ бармегарданд, гуфтааст Муҳаммад. дӯстон, шумо чунин муҳорибаро дидан мехостед ё не? ман фикр мекунам ки агар Колби Ковингтон барои муҳориба зидди Ҳамзат Чимаев розӣ нашава, пас UFC ана ҳамин муҳорибаро ташкил мекунанд. оиди ин чиз аллакай бисёри мутахассисо гуфта истодаанд. ҳаштум рақами рейтинги UFC дар вазни миёна Даррен Тил боварӣ дорад ки дер ё зуд бо чемпион Исраил Адесаня муҳориба мегузарона ва ӯ чемпионро шикаст медиҳад. муҳориба бо Исраил дур аст. ман бояд ки якчанд ғалабаҳои хуб ба даст оварда ба одамон исбот кунам ки ман чӣ қадар ҷангвари сахтам. албатта ки ҳамин ки ба ман ин муҳорибаи унвониро диҳанд, ман ғалаба ба даст меорам. ман Адесаняро шикаст дода метонам. имкониятҳои ман бесарҳаданд. ман бояд танҳо хуб тамрин кунам, ҳамаи корро дуруст кардан ва дар гирду атрофи худ дастаи хуб барои дастгириро ҷамъ кардан ки ман чунин даста дорам. шахсоне ки дар гирду атрофи ман ҳастанд, барои ба ман кӯмак кардан ҳамаи корро карда истодаанд. онҳо дар ҳақиқат ба ман ғамхорӣ мекунанд, гуфтааст Тил. хотиррасон мекунам ки Даррен Тил аз дастаи пешинаи худ рафт ва ҳозир бо ҳамроҳии Ҳамзат Чимаев ва дастаи ӯ тамрин карда истодааст. дӯстон, чӣ хеле аз навори гузашта медонед топови ҷангвари вазни сабуки UFC Арман Царукян оиди реванш бо Ислам Махачев фикрҳои худро баён карда буд ва Ислам ба ӯ ҷавоб дод. Арман боша боз ба Ислам ҷавоб дод. биён ҳозир ҳамаашро ба навбат аз аввал оғоз мекунем. шаби гузашта ташкилоти UFC ин акси Арман ва суханҳои ӯро чоп карданд ки дар ин акс чунин гуфта шудааст: як вақт не як вақт мо боз бо якдигар меҷангем. ман медонам ки ҳозир ман ӯро ба осонӣ мезанам. ман дуюм маротиба бой дода наметонам. фикр мекунам ки Ислам Махачев чемпион мешавад, аммо бошам камарбандро аз ӯ мегирам. ва дӯстон, баъд аз оне ки UFC ин аксро чоп кард, Ислам Махачев дар сториси инстаграми худ чунин ҷавоб дод: ту пирожкиҳои момагиро ба осонӣ мезанӣ, навиштааст Махачев. ҳамчунин дӯстон, оиди ин суханҳои Арман блогери машҳур Хазбулла низ фикрҳои худро баён кард. марҳамат суханҳои Хазбулла. пештар барои чӣ ғолиб нашудӣ вақте ки чунин мелақӣ, навиштааст Хазбулла. ва дӯстон, бо ин муноқиша ба анҷом нарасид ва Арман ҳам ба Ислам ва ҳам ба Хазбулла ҷавоб дод: Ислам, ман пирожкиҳоро намезанам ва боз момагиро. ана туро боша бо шодӣ ва фаромӯш накун хазбигро бо худ гир, навиштааст Царукян дар ҷавоб. дӯстон, фикр мекунам ки ин муноқиша боз давом медиҳад ва шояд ки дар ҳақиқат дар оянда мо реванши онҳоро бинем. ба фикри шумо дар реванш кӣ ғолиб шуда метавонад дӯстон? ҳатман фикротонро нависен, дар канал обуна шавен. то боздид хонободу сарбаланд бошед.